Салом алейкум бародаро, салом алейкум касоне ки прямой эфир дар омадан. Умедворам ки ҳама каса созен хубен ва ҳама каса мунтазири бозии даври яккашниҳои Лигаи Чемпионҳо байни Наполи ва Барселона ҳастед. Чӣ хеле ки ваъда додам пеш аз бозӣ прямой эфир мегзара. Истодем ваъдада. бале, футбола матчтиви нишон метиҳа бародаро. Нафароне ки намедонанд футбол дар куҷо тамошо мекунанд метавонед матчтиви дуроен. Нафароне ки дар Русия қарор доранд метавонанд через интернет ба телефон даромада матчтиви зада бозии Барселонаро прямой эфир тамошо кунем бе ягон пардохти иловагӣ, бе ягон чиз. оли состав баромадагӣ неста. Як ним соати дига мондагия барои ҳайат баромадан. интизори мо шумо ки хави чӣ гуна состав мемонад бар зидди Наполи мелангидагӣ. ҳоли Наполи аз ҳоли Барселона бадтар. Так что мебинем ку айдата лангида кадомаш зур мебирояд. бо чӣ хеле ки медонем мураббии Наполиро иваз кардан ва бозӣ чӣ гуна мегзара. ҳама вақт медонем ки вақти мураббиро иваз кунанд бо мураббии нав бозии якам ҳама вақт зур мегзара, барое ки бозингарон мотиватсия доранд ва мехоҳанд ки барои мураббии нав дар бозии якум ғолиб бароянд. хай мебинем чӣ гап мешавад. ба фикрам бисёриҳо дар бораи мураббии нави Барселона мехоҳанд ки чахчах кунанд. як гапай, агар мабодо Барселона аз Наполи шикаст хӯра, мабодо агар аз Наполи шикаст хӯра, ман 70-80% боварӣ дорам ки Лапорта хавира ҷавоб метиҳад ва ба ҷош то охири мавсима тренери Барселона беки Рафа Маркес ҳастай, легенда яке аз Барселона. ҳавай то охири мавсима места, барое ки дар мобайни мавсим ягон тренере ки хичо уважат мекунад Барселонаро намегирад. мумкин ки агар охир дига ҳеч чизам намемонад, единственный чиз мемонад, что дар Лигаи Чемпионҳои сезони навбатӣ Барселона афта. А так дар агар мабодо аз Наполи шикаст хӯра, хави по-любому хавира сир мекунанд. агар ягон мӯъҷиза рух надиҳад ё ки то охири сезона, то охири мавсима интизор нашаванд ки хави бенамояд чиро аз даст додагим. барои ҳамин Тиҷи Комрон салом. салом алейкум. салом ака. ман боварӣ дорам ҳамин бозӣ Барса мезана, ин бозӣ больше 3 мешавад. чӣ хеле ки ман дар канали шахсии худам гуфтем, аввало раҳмат барои донат кардагӣ Тиҷи Комрон. зинда бошӣ бародар. ҳар як прямой эфир ту дастгирӣ мекунӣ, ҳам хеле дастгириҳо зиёд шавад. насхот прогнози Барселона агар гап занем, чӣ хеле ки медонем проблема дора, не ки вобаста ай проблемае ки Барселона дора бо Наполи проблема ҷиддитар, барое ки Барселона чӣ хеле ҳам боша набоша дар 4 бозии охир 3 ғалаба дораву 1 мусавӣ дора. Наполи ҳолаш бадай бо тренера дар 2 рӯз мондан уволид кардан ва намедонем ки бо тренери нав чӣ хел дар 2 рӯз ва ё тактикаро иваз мекунанд ва бозингарон чӣ хел мутобиқат мекунанд. ва мунтазир мешавем бозӣ чӣ гуна мегзара. Не ки бисёри букмекерҳо дар асобини букмекери 1xbet ба ғалабаи Барселона бовар дорад, барои ҳамин коэффициенти пастш додагӣ. ва ғалабаи тоза ин хеле ки нича мешавад ки Барселона бой наметиҳад. ғалабаи тоза ки Барселона мебара ва тотал боши 3 гуфтагӣ худат правильно. дар бозӣ гол бисёр мешавад, барое ки ҳарди даста заштиҳошон сустай ва ҳарди даста бисёр ошибка мекунанд дар вақти ҳимоя кардан ва гол дар ин ҳолатҳо бисёр мешавад. ира ҳама медонад. дар бораи тренер гап зада истодем ки агар мабодо Барселона мағлуб шава, ягон мӯъҷиза рух буда, мумкин хавира ҷавоб диҳанд ва ба ҷош Рафа Маркес биста. Рафа Маркес тренери Барселона Б то охири мавсим. ва дар охири мавсим мебинем ки кадом тренер бо Лапорта туғрӣ мегирад ва кадом тренер розӣ мешавад ки Барселонаро роҳбарӣ кунад. бисёр
мураббии мехостагӣ ки мехоҳад Барселонаро мураббигӣ кунад, и Ханс-Дитер Фликай. ва сомонаҳо хабар доданд ки ҳатто барои Бавария баргаштанашам, лекин боз Фабрицио Романо хабар дод ки Ханс-Дитер Флик намехоҳад ба Бавария баргагарда ва мехоҳад ки дар ягон давлати дигар худашро бисанҷе. Фаҳмидӣ? Дар Испания Барселона. Ва чӣ хеле ки медонем, имрӯз хабар баромад, расман хабар баромад ки Томас Тухел охири мавсим Баварияро тарк мекунад ва мумкин онам то охири мавсим. И ҳолати Томас Тухел ба монанди ҳолати Хавие ки пешакӣ уже хабарошон доданд ки охири мавсим метавонанд Барселона ки Баварияро тарк кунанд. Лекин мо медонем ки агар Бавария ҳам дар Лигаи Чемпионҳо пара, фаҳмидӣ, аз Латсио пара, чӣ хеле ки медонем дар бозии якум Бавария 1-0 мағлуб гардид. Агар дар бозии дуюмам Бавария пара, мумкин ваям дар монанди Хави сирш кунад ва то охири мавсиме ягон тренери дигар роҳбарӣ кунад ва дар охири сезон, дар аввалшавии сезон тобистон ки трансферҳо сар меша, тренери нав вибират кунанд. Як бародар дар Сбербанк донат роӣ карда, Хайдарали Эмомалиевич, ҳазор раҳмат барои дастгирид. Саволта нанависти бародар, саволта менависти бо хубтар меши. Агар барои донат карданӣ бошӣ, ҳазор раҳмат. Тренере ки дуюме ки мехоҳад ки Барселонаро бо роҳбарӣ кунад, ҳамин гуфтагии худмо ки Томас Тухел мехоҳад ва Томас Тухел дар ба Лапорта ганда маҳқулай ва солое ки ПСЖ рафта буд, Челси рафта буд, ба Челси бекор буд. Баъди Челси бисёр мехост ки роҳбарӣ кунад Барселонаро Томас Тухел, не ки Томас Тухел Баварияро интихоб карда ва Барселона боша Хавира аз Ал-Сад овард. барои ҳамин интизор мешавем, вале мумкин кандидатҳо бисёр мешавад, барои ки Дедзерби ҳаста, Дедзерби бисёртар маҳқулай ба Хави, не ки отступнӣ дора. Фаҳмидем, дар шаҳрномаи Дедзерби дар Брайтон отступнӣ ҳаста ки вай тренера танҳо ранги ба бозингароро мехарем ки трансфер мекунем. Вай тренера бо нархи 15 миллион метавонем ки аз Брайтон хориҷ кунем ё ки бигирем. Фаҳмидӣ? барои ҳамин и вариант то қадар варианти хуб нест, барои ки Барселона мехоҳад барои тренер пул расход кунад. Ира мо шумо хубтар медонем. барои ҳамин варианти беҳтарин барои Барселона ё Ханс-Дитер Флика ё ки Томас Тухел. Томас Тухел мадам маъқула, барои ки тренер ҳаста ки тактикаи хича дӯст медорад ва тренер ҳаста ки бисёртар аз Ла-Масия истифода мебарад, барои ки вай вақташ дар омадагӣ Ла-Масияро омӯхтагӣ буд ва мактаби Йохан Кройфа хеле дӯст медорад. Чӣ хел бигем? Ҳамин хел. Мактаби Йохан Кройфа хеле дӯст медорад. барои ҳамин мебинем ки чӣ гап мешавад. бозиро метавонем аймаштиви тамошо кунем. бародаро ки нав дар омадагиянд дар прямой эфир, бозӣ дар прямой эфир дар Матчтиви нишон метавонад. дар телефон Матчтиви прямой эфир бизанед, албатта ки тамошо мекунем. ака ба фикри шумо Хавиро бояд ҳозир озод кунем ё ки баъди мавсим ё вообще-то биста? ба гуфти Хави чӣ хеле ки худаш гуфт, дар Барселона фишор хеле баланда. Вай Хави худаш вақте ки одаме ки мотиватсия надошта бошад, дигар ай мухлисо вақте ки Барселона бой мета Хавиро ҳар гап меган, ё ки роҳбарият ё ки совет директорои Барселона. ва дар Барселона бисёртар фишор бисёр ва вақте ки тренер гуфти гапҳо бефара мешава, ҳамаи чиза, ҳамаи кору бора, ҳамае ки дар сомонаҳо рух медиҳад ва дар вақти ҳар як бозӣ, дар вақти ҳар як интервюе ки баъди бозӣ мешавад, журналистон саволҳои ҳархела метиҳанд, конечно бефара шидагия. ва одаме ки тренере ки мотиватсия надорад, хубтараш Барселонаро тарк кунад ва тренере ки биёяд ки бо Барселона ягон ҷоизаи дигар ё ки дар Лигаи Чемпионҳо ё ки вообще стили бозии Барселона вообще дигар кунад. барои ки стили бозии Барселона давраи 2010-2011 идора кардани тӯб ҳозир ин стил қадар фоиданок нест. Прессинг ва бозам прессинг дар кори дар замони ҳозираи футбол. бародар савол дад ки Хайём Шодиев ки донат чия? Донат бародар барои дастгирии прямой эфир кардан, ин дастгирии канал мешава ва чӣ бигем дигар.
ҳам савол метиҳен, ҳам ба саволои шумо ҷавоб мегардонем ва ҳавасмандӣ бисёртар мешавад. Ҳамира Донат мегӯям бародар. Бисёриҳо савол доранд ки Кимих, дар бораи Кимих гап занем ки Кимих чӣ гор шуд. Кимих конфликт дора қатъи Томас Тухел, конфликти ганда гизала дора ва медонем ки не только Кимих, Горецкая буда уҷа, ба фикрам Лерой Сане ҳам ҳастад. Ҳамин бозингарое ҳастанд ки қатъи Томас Тухел конфликт дора ва Кимих мехоҳад ки Баварияро тарк кунад. Леки барои Бавария тарк кардан Кимих бояд маблағ, яъне ки Барселона мехоҳад ки маблағ диҳад, яъни Мамед. Но мавсимият интизор мешавем кадом тренер меояд ва бозингарони тои самун тренер кадом бозингаронда ҳавасманд аст. Яъне ки Барселона дар ҳама вақт намепурсанд тренер чӣ мехоҳад ки чӣ намехоҳад. И кор дар вақти Кике Сетиен буд, и кор дар вақти Луис Энрике буд ва дар вақти Куман ам буд ва дар вақти Хави ам аст ки бозингаро ки Хави мехоҳад Барселона гирифта дода наметавонад, барое ки маблағ нест. Тиҷи Комрон савол дода, ака Тухелам ука тренери соз нест, иҷа ҳами Пепаи оли мебинем ки Пепаи Сити бо ба Барса бармегарда. Не, Тиҷи Комрон ҳазур аҳмад барои Донат не ки дар иҷа хато мекунед. Тухел на самом деле тренери зурай. Тухел чӣ хели тренери нестай ки рафтагӣ дар ПСЖ дар аввалин мавсимаш ПСЖ ба финал баромад ва дар Бавари 1-0 ба 1 азоб бой дод. Чӣ хеле ки диде на? Ва Тухел бо тренери аст ки Челсида омад, Челси ки парокандагӣ буд, Челсиро финал баровард ва дар финал Манчестер Ситиро шикаст дод. Тухел тренери ҳастай ки дастаро мотиватсия дода метавонад. Тухел стилиш зуре ва бо бозингаро гап зада метавонад. Фаҳмидистем? Ҳо кор бори хича мекунад, ҳар кор мекунад, не ки всё-таки гап зада метавонад. Олимҷон Бобоҷон дар Донат кардагие дар Сбербанк не ки савол надай, просто ака гуфтай. Бардор вақти Донат мекунед илтимос саволотона тин. Агар просто так Донат кардани бошем барои дастгирӣ, просто бинависем ки ака барои дастгирӣ зинда боши Барселона ба пеш. Бозии бо Наполиро ганда интизорум. Мебинем ки ҳаят чӣ хеле мешавад, барое ки бисёриҳо ҳаята гуфтанд ки тои Барселона ба 5 позишник бозӣ мекарданд. Типа Кристенсен апорни мемонанд, бо дальши мерава Гюндаган мерава, бо дальши мерава Педриу дигараш. 5 позишник дета нападаиши. И хеле составе ки оз мемонанд намедонам. Хай бозингарои асосиро Хави дар бозии гузашта даун додагия. Хай мебинем ки Араухо чӣ хеле боз мекунад. Ёки дигар. Браҷон ответ Лева гол мезана. Левандовски гол мезана. Ба фикрам дар ин бозӣ пеналти мешавад, так что Левандовски пеналтиро мезана. Дар ин бозӣ муҳим ки защитада ки места. Защитада. Я историято нақл кунам. Короче, чӣ хеле ки медонед дар канали асосии худам, дар канали шахсии худам Муҳаммад Гайров ҳар гуна либосоро мепӯшум, но футболни либосоро мепӯшум, видео мекунам, запис мекунам, гап мезанам дар бораи футболо. Чӣ хеле ки медонем ма дар уҷа дар бораи чӣ гап намезанам ку либоси Реал Мадрид намепӯшум ку охир. Ҳамчун мухлиси Барселона либоси Реал Мадрида намепӯшум, просто не то что ман Реал Мадрида бад мебинам, барое ки ман мухлиси Барселонам, либоси Реал Мадрида намепӯшам. Чӣ хеле ки ҳастанд мухлисои Реал Мадрид футболкаи Барселона намепӯшанд. Ҳамин аст, барое ки мо рақиби асосием ва гуфти гапо ин кора карда наметавонем. Не ки як рӯз ховм, мардак бори ховм, намедонам саат дӣ шавад, чандӣ шавад, як кас дар WhatsApp занг мезанад. Аввал занг мезанам, мекушамша, бо дуюмбора занг мезана, мега ки салому алейкум, мо шуморо дар YouTube тамошо мекунем ва як савол дорам. Ман хиёлам саволи футболӣ метавонад саат дӣ шавад. Ман хиёлам ки қатъи он кас мумкин спорт карда боша, чиз саволошро нафаҳмидем, хай ба мара занг задем ки типа ҳамин саволро ҷавоб де. Мега ки ака як савол, чӣ ба ту
дар видеоот футболкаи Реал Мадрида намепӯшӣ. Мегӯм бародар ма мухлиси Барселонаи мохӣ ҳамин корро дар худам иҷоза дода наметавонам ки футболкаи Реал Мадрида пӯшам. Не то што ма Реал Мадрида бад мебинам. Агар ма Реал Мадрида бад бинам, дар канали шахсии худам дар бораи Реал вообще гап намезанам. Не ки гап нест, нигоҳ накарда ба он ки ман мухлиси Барселона, ман ҳама вақт ҷое ки факте Реал Мадрид ғалаба мекунад ҳама вақт таъриф мекунам ва ҷое ки ноҳаққира гап мезанам. Ҳамчун мухлиси футбол дар оҷа ман ҳамчун мухлиси Барселона дар канали шахсии худам мухлиси Барселона гирифта хеле гап намезанам ки тоист дар бораи Реал бад гап занам. Не, хеле гап нест. ҳаста ҷоеш ки дар бораи Барселона дар канали шахсии худам гап мезанам, ҳақиқат гап мезанам, ноҳақ гап мезанам. ҳамин хаста мега ака ту чиба намепӯшӣ? Мегӯм е бародар, охир ман мухлиси Барселона, ту мухлиси Реал Мадрид, ту ина ё ки шумо мухлисои Реал Мадрид пӯшида метонен ҳамин футболкаи Барселонаро меган. Мегӯм марам ҳамихе, мега ту блогери ку охе. Мегӯм охир ман блогерим, бо ҳамчун блогер бо мухлиси Барселонаам ҳастам ку. Мега ту чиба дигар футболкаиро мепӯшӣ? Охир мегӯм футболкое ки ман мепӯшам, ҳастам бозингароне ки ҳамон бозингароe ки ман футболкаашон харидагиам, ҳамон бозингаро дар он клуб бозӣ кардагиам, ман ҳамон бозингара харидагиам. Масалан ҳастаи Ромада барои Тоти харидагиам, ҳастаи Боруссия Дормунд барои Марко Ройс харидагиам, ё ҳастаи Манчестер Юнайтед барои Депай вақтиша харида будам. ҳастани хеле бозингаро бисёр анохе. Мегӯм не да ту хе гуфтам бародар, ихе мо қайта туғрӣ намегирем. Так што майли хай хеле корҳо ҳам мешавад, хеле ҳолатҳо ҳам мешавад бародаро. Барои ҳамин соати 10 шаб маро занг назанед, барое ки формаи ира намепӯшӣ, формаи ора намепӯшӣ. Ҳар як мухлис бояд хича ҳурмат кунад ва ҳар як тоҷике ки ҳастем бояд интихоби ядгаримонро ҳурмат кунем. Ту дар бозии Реал маъқуле, мо дар бозии Барселона ҳамхе нест. Як бародари дигар дар чиз донат карда дар Сбербанк Сифатулло Маҳмадсидиқ, не ки савол надода. ҳазор раҳмат барои донат бародаро. якта дигашам донат карда дар Тинькофф Давлатбек Д. ҳазор раҳмат барои дастгиритон, барои донаткунитон бародаро. Усмонҷон Раимҷон, ҳеҷ зора накарда, ман нагуфтам, не ки ҳамин историяро ман нақл кардисам ки ҳам хеле кор шидай. Фаҳмидестен? Аноним донат роӣ кардай. Саломат бошӣ ака, зинда бошӣ, барса ба пеш. ҳазор раҳмат барои дастгиритон бародаро. шумо мара не то нафаҳмед бародаро, мухлисои Реал. Ман медонам ки шумо ҳамҷада ҳастем. як борга салом алейкум мухлисои Реал. Ман ягон гапи бадам дар бораи Реал гап назадам. Ман ми историяро просто гап задам. Не шуморам агар савол бутем ҳамчун бародар мухлисои Реал, шуморам намепӯшен ҳамин футболкаи Реала, ҳамихе Барселонаро намепӯшен. ҳамихе ҳастай. Морам ҳамихе ба ягон бадбинӣ нестай бародар. Любой мухлисе ки хича уважат мекунад, ин корро намекунад. Ба фикрам шумо маро хуб фаҳмиде. Акаҷон, ма кризиси Барса чӣ шид? Суперҷон буд 1 миллиард буд, бо дахл нашид. Чӣ шид мегуфте? Суперлига бугу, суперҷон не бародар. Оли суперлига чӣ хеле охи бояд пайдо мешавад, бояд гум мешавад, бояд дар бораш гап пайдо мешавад, бояд гум мешавад. Так што оли интизор нашед 1 миллиарда. 1 миллиард. бародар савол дади, Хвича бозӣ мекунад брат? Конечно бозӣ мекунад. Хвича ягон проблема надорад ки бозӣ накунад. Единственный бозингаре ки бояд дар ҳаёти асосӣ набошад, навай травма чидаги, ба фикрам Осимхен. Барои ҳамин мебинем. Саид Мухтор Ҳайдар донат роӣ карда бародар, ҳазор раҳмат аз Сбербанк. Салом ака, ба фикри шумо Педри ё Гави? Дар ин савол хеле ҷавоб доданем бародар ки Педри бозингаре ҳасте ки атакада саздават мекунад, гол саздават мекунад ё ки бозиро контрол мекунад. Гави бозингаре ҳасте ки атакҳои рақиба ҷазир мекунад. Ну позишоне ки ҳасте ки аз А то ҳамон гуфтагиша медава, то ҷонша метия. Шумо медонед Гави чӣ хел бозӣ мекунад. Стили ё дига хеле, барое ки
Педри бисёртар ба атакуиши позашини кай чиз монандӣ дорад, барое ки атакара пеш мебарад ва кор боша пеш бурдан мегирад, бозиро контрол мекунад. А Гави функсияи бозиш дига хеле. Функсияи бозиш прессинг кардан ва чиз агар ихе бигирам ҳардушон зурай. Ҳардушон зурай. Не ки дани момент дар ползаштаи Барселона Гави намерасад. Чӣ хеле ки мо набудани Педри ро ҳис накардем дар ползашта, лекин набудани Гави ҳис мешавад, барое ки ҳамо чӣ хеле дар ползашта як саги булдоғе ки медава ҷонаша фидо мекунад барои Барселона. Барселона ҳам хеле бозингар дани момент дар ползашта намерасад. Бисёритон ба фикр ман розӣ мешем. Акай Муҳаммад, гап надорум барои хабарҳои беҳтарин. Ба фикри шумо кӣ мезанад раднои Барса или Наполи? Ба фикри ман ҳамчун гуфтум ки прогнозам, ман гуфтум ки Барселона бояд ғалаба кунад, барое ки ҳамаи шанса дорад Барселона ғалаба кунад ва бисёри букмекерҳо Барселонаро ғолиб мешуморанд. Яхе одамон да Гави махқула, яхе одамон да Педри. Ман да бозии Педри махқула, не ки то што Гави дар ползашта вес майдона идора мекунад, бо бозии Гавира махқула. Ҳардушон ба ҳар хел махқуланд да. Педри чӣ хел тупа идора мекунад, Педри идоракунии тупа пеш бурдан ҳамаш зурай. Бародаро илтимос, бародаро дар WhatsApp нанависен. Илтимос вақти промои эфир дар WhatsApp да нанависен. Акай Муҳаммад, як савол тиям. Чаро дар канали майдончишӣ фақат дар бораи Барселона гап мезананд ва дастаи дӯстдоштаи моро хеле ва хеле гандаи сахт ганда мекунанд? Агар шумо тонед ба вай одам фаҳмонед накунад. Охир бародар, вақте ки Барселона бой метиҳад, ки вақте ки Барселона чиз мекунад, и вобаста ба ҳамаи чизае. Не то што вай одам Барселонаро бад мебинад. Ҳавай админи майдончиҷа мухлиси Барселонае. Агар ихе бигирем, фаҳмиде? Не ки чизе ки ҳақиқата гап мезанам. Манам дар канали шахсии худам агар Барселона бозии бад бозӣ кунад, не то што дар канали шахсии худам, ман дар ҳамин канали Барстратежиам баъди бозиҳо ҳама вақт Барселонаро танқид мекунам агар бозиш бад боша. Ҳамаи шумо медонем ки ҳама вақт дар вақте ки бозӣ бад барава ё ки бозии гузашта чӣ хел бозии бад даже сазовори ғалабаам набудам, ман гуфтам ки сазовори 3 хол Барселона набуд, барое ки бозии бадтарин дар ин мавсим гузаронид. Не ки ғалаба кард 3 хола гирифт. Будам бозиҳое ки Барселона зур бозӣ кард, ай рақиб зур буд, не ки 3 хол нагирифт да. Бо ҳастаи бозие ки Барселона вообще бозӣ карда наметавонад, не ки ғалаба мекунад ба ҳамин бозии берангу нураш, бо 3 хол ба даст меорад. Хеле бозиҳо бисёр мешавад. Ҳама вақт одам бояд ҳақиқат гап занад ва ман ҳамчун мухлиси футбол аввал ҳақиқат гап мезанам. Муборакшо дона дурӯӣ кардаи 500 рубл. Ҳазор раҳмат бародар. Муборакшо Хуршедвоӣ. Умедворам ки донатои шумо ҳавасманд мекунад ки бо промои эфироре тез бигзаронем. Виктор Тиҷи Комрон, ака, ҳама да ҳамин канал ҳастам. И корота бисёр аҳамият дорем ки фақат факта мегӯӣ, не ки ба фикрам ягон одам ақли солим дар соати дишаб занг намезанад. Тра ака соз хуб ҷавобш додаги ягон дига одам. Трам ака соз хуб ҷавобш додаги ягон дига одам. Охи бародар, хай мумкин ва ё дар шаҳри Хабаровск будагиам, барое ки далини васточни мумкин бошанд ки занг бизанам, барое ки дар оҷа саҳар мешавад. Вай марда хиёл мекунад ки монам дар он тарафаем. Хеле коро мешавад. Не ма барои зангзадагишам, не ма барои саволи додагиш да. Барои кори кардагиш. Тренери Тоҷикистон уже буромад ку ёрдамчи Пётр Шегерчид. Как номаш як Калиладидзе, короче, як гурҷистони. Барои
Акай Муҳаммад ҳамин футболи барсар эфир карда метавонӣ ки тамошо кунӣ. Бародар, футболоро эфир карда намешава. Футболоро вообще эфир карда намешава, барои ки жалоб мезана. Ихе ки мешид ютуба при футбол мегирифт. Ягон проблема надора, Матч ТВ-ро бизан, тамошо карда мегӣ. Ягон проблема надора. Матч ТВ бизан, прямой эфир и тамошо кун. Ягон проблема надора. Жоан Феликс ҳоз боз мекунам, мега чӣ мега? О, стартовый состав биромад бародаро. Стартовый составро бироварда да иҷа мондам дар кора. Оз бести ма составро бигирем. Онон ба дабораи состав чақ-чақ мекунем. Чӣ гуфтем? О, состав. Дабораи состав чӣ гуфтанем бародарои азиз? Озима состав ҳамонам. Озима состав ҳамонам бародарон, бо дариш чақ-чақ мекунем. Аки дабораи состав гап мезанем бародаро. Оз аввал дар донати комат ҷавоб битем. Дига одам мешид, сар медодӣ, мо ҳам любои бозии Реала тамошо мекунем, лекин ай кӯдаки мухлиси Барса ито параканда шудан дар команда. Хеле одаморо фаҳмида мешаванд, ничо сра бадил нагӣ, Тиҷи Комрон. Бадил нагирем бародаро. Перевод Саид Мухтори Ҳайдар савол додагия ки ака Валверде ё Де Йонг ҳамин савол бисёр мешавад. Ака Валверде ё Де Йонг ҳамин савол бисёр мешавад. Валверде зура ё ки Де Йонг? Мардак горе мара бозии Де Йонг маъқулай, чӣ хел тупа пеш мебара. Бозии Валверде ҳам зурай, беҳтарин бозингарай. Валверде бисёртар ба гави монандӣ дорад. Чӣ хел саги булдоғе ки дар майдонай хича ҷонша фидо мекунад. Фаҳмидӣ? Ин хеле монанда. Де Йонг функсияша дига хеле да. Де Йонг позишни ҳастае ки месоза, тупа пеш мебара. Валверде ҳам тупа пеш мебара, не ки бо ҳаракатҳои қафогина зашта дора, бо чӣ хел дора. Ҳар кас да ҳар кас маъқулай. Лично ба ма Де Йонг маъқулай. Не то что ҳамчун мухлиси Барселона боз бисёра мегӯяд ки ту мухлиси Барселона барои ҳама. Не, барои ине бародар. Барои ки бозии Де Йонг реально зурай. Дабораи состав каме гап мезанем. Тер Штеген хай баъди травма баргаштан. Тер Штеген чӣ хелай баъди травма баргаштан? Баъди ай травма баргаштан Тер Штеген гуфти гапо ба худаш монандӣ надора. Как буда Тер Штеген иваз нашуда ё ки бозӣ дора? Иняка Пеня бозӣ дора. Араухо қати Иниго Мартинес. Это будет капец. Но Иниго Мартинес чӣ хел бугум? баъди травмаҳо бозии созам намекунад. Қати Араухо ба ҳозир мебинем қати Араухо ду пара зашта чӣ хеле бозӣ мекунад дар бозии Наполи. Кансело дар ҷои зурша мара бисёртар маъқулае ки Кансело дар леви зашта бозӣ кунад, барои ки ҳамаи функсияша бозӣ мекунад. Кунде бо ҳамавақт дар прави защита. Не ки метавонистанд ки иваз кунанд Кансело Рамоно ва Форта дар иҷа истифода баранд, не ки хави риск накард. Хай Кристенсен дар Аполлин полузащитник. Кристенсен дар Аполлин полузащитник. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред бародаро? Кристенсен дар Аполлин полузащитник. ба фикрам агар ҳамин бозӣ агар дар Манжуика мегузашт, дар майдони Барселона мегузашт, Кристенсен аҳад дар ҳайати асосӣ ҳамчун Аполлин намедуровардан. Дар иҷа по-любому ва по-любому ки бозӣ мекард? Ё Гюндоган бозӣ мекард, ё ки Френки Де Йонг. Озе ки бозӣ ки дар Наполи ҳастай защита дар корай. Барои ҳамин ҳисобе ки ҳозир бояд мегузара, бояд ҳамин бозӣ чӣ хеле бигузара ки Барселона бои натия. Барои ҳамин Кристенсенро бурдагиам. Гӯё ки панздаштаа Барселона бозӣ дорад, агар ихе бигирем. Педри, Левандовски и Ямал.
Ну хай аз сабабе ки леви вингер надорем, леви вингер Феликс нав ай травма буромадагия, Феликса сразу дар ҳайати асосӣ монда наметавонам. Барои ҳамин ай сабаб агар бигирем, ну чорта сета ползашта, панҷта защита дорем ва дута нападаеши. Ҳамин гуфтагима бародаро, агар обши ҳамин ҳайата бигирем, Педрирам агар бозиша бинем дар леви фланг бози намекунам, бисёртар дар леви фланг агар оз бинем, агар ин бозиро тамошо кунем, бисёртар дар леви фланг Кансело медава бозӣ мекунад ва Кристенсен уро прикрыват мекунад ва бозӣ ҳамин мешавад. Фикр мекунам да, барое ки Педри дар ҳаёташ дар леви фланг бозӣ намекунад. ҳамин состав ҳамин хемондиане ки хеле нест, барое ки бояд дошта бошем Гавирам ҳам хеле мекардам. Вақти Педри травма дошт, Гавира леви нападаеш мемондан, не ки Гави да уҷа бозӣ намекард. Ҳамчун Ромбо бозӣ мекардан, товл мехӯрдан дар пеши дарвозаи рақиб. Хайт чӣ хай бигем, ну состав таксибе, составе ки хай баъди иқа травмаҳо состав чи ана Рафиняро истифода бурда наметавонам, барое ки Ямал ҳозир дар ҳолати хуб қарор дорад. Барои ҳамин Рафиням баъди замена даровардан ҷои Педри будро бозӣ кунад, леви нападаеши зудтаре барои бардоштан, барои корбора кардан беҳтаринае. ҳаят. Ну хай чӣ бигем? ҳаят 4-4-2. Рокера надуровардан, Рокера не ки вобаста ай бозӣ мебинем ки медуроранша ё ки намедуроранша. Ҳам хи ҳастае. То што бисёри одамо мегӯянд ки Клоп Барса меояд, ин ҳақиқат надорад бародаро, барое ки Клоп як сол точно дам мегирад. Агар Клоп дам нагира, Барселонаро интихоб намекунад. Фикр мекунад ки Баварияро интихоб мекунад, ки мунтахаби Германияро интихоб мекунад, ки баъд чемпионати ҷаҳон тайёраш кунад. ва ман хавира ҳайронам ки барои чӣ Рафиняро дар леви нападаеши ҳам сар надод ки бозӣ кунад. Дар бозии пешин Роке бозӣ кард дар леви фланг. Ну Роки вингер нест, Роки ҳамлагари централне. Барои ҳамин уқа бозиш нагузашт. Не ки то што уже дувоним ҳафта шуде ки Рафиня созай ва ҳар дафъ дар 70-ум ай 80-ум медуроранша, это уже хавида савол доданем ки барои чӣ леви фланга пурқувват намекунад. Рафиня левша метавонад бардора, метавонад прострел кунад, фаҳмидӣ, метавонад бозиро пеш бара. Барои чӣ дувоним ҳафта шуде ки хави кира сар наметиҳад. Рафиняро дар ҳайати асосӣ намемонад. Хайҳо дар ҷои Ямал не ки дар леви медонӣ ки Феликс ҳама ё травма доранд, Феликс дигар Ферран Торрес ва леви фланг холия, не ки Рафиня соз шуде. Ту метавонӣ Рафиняро бигири мони дар леви фланг бозӣ кунад. Чӣ ба намемонад, ман ҳайрон. Уже дувоним ҳафта шуде ки сағира соз шудагия. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред, бародаро? Анами корждам, ман ҳайронам ки чӣ ба намедурорам Рафиняро. бозӣ смотря чӣ хел мерава. Оли Феликса дуровардан дар коя, Рокера дуровардан дар коя. Хай уже Гиуда уже хӯрок намераса, барое ки бозингарон оста уже баргаштаистанд. Гиуда уже хӯрок намераса. ҳайрон. боз бимай аз состави Наполиро нигоҳ кунем, ки дар состави Наполи чӣ гапе? Кстати, Осимхен дар ҳайати асосие, баъде ки ай Кубоки Африка омад. Политано, Хвича Кварацхелия, Лаботка, Ангусиня, ҳастай ҳамин ползашине ки дора Франк Ангусия, на самом деле ползашине ки зурае.
станислав лоботка дар вақте ки чемпионшавӣ қаҳрамоншавӣ наполи зур бозӣ карда буд, не ки ҳатто дастҳое ки харида мешуда, ҳатто реал мадрид, ҳатто ки карло анчелоти гуфта буд ки лоботка мада дар кора хенес гуиста остигар, ну состав так себе, марда говори состав так себе. ҳатто дасткай дар чиз, ҳатто дар софаскор бали педри полностью общий дар ҳамин сезоне ки гузарондагӣ даже 7 нестай, рейтингиш 7, 697. фаҳмидӣ? Единственный бозингаре ки полный зур бозӣ кардаги дар ҳамин сезон ва баллш баландай Жоао Кансело 783. баъд ю Френки де Йонг, ба баъд ю Илкай Гундаган ки де Йонг аввал Гундаган барои ки 750. короче Педри ин сезон баъди травма о қадар бозиам чӣ хеле ки бигем бозингари ҳайати асосӣ ранг дар сезонҳои пешина пешина гол мезад ва бозиро пеш мебурд, ӯ хеле неста. Хай бозингара фаҳмида мешавад баъди травма баргаштагӣ, мебинем ку чӣ гап мешава. Чата бухон акачиё Барселона трансфер карда наметавона ҳамин сол 800 миллион кор кард. 800 миллион дар киҷо кор кард ки ман хабар надорам. беғарзи 800 миллион Барселона расход надорад. Барселона минус рафтагӣ. Шумо медонед ки потолоки зарплатаи Реал Мадрид 700 чандай, ай Барселона боша 261 ёки амиқай. Разницаро дистем, потолоки зарплата барои ки даромади Реал Мадрид зура ва қаздор нестай 700 чанд, а Барселона 200 чанд. Ай ҳамин сабаб фейрплей мо бозингар на харида метонем барои ки агар бихариншам агар ура зарплата монем ку ай қонуни фифа бигирем да ёки ай қонуни ла лига бигирем ва зарплата монад ва зарплаташ ай 200 ҳаму мондагие ки потолоки аст 261 чанда боло ки бирава уже всё Барселона штраф мекунад. Барои ҳамин штои Барселона бозингар бихарам, агарам бозингарои ки ҳастанд дар даста ва ёро ҷавоб бутан, заработная плата уменьшид мешавад ку пас мешавад. Бо дальши я бозингари дига мехарам, заработная платаро қатъи туғрӣ мегирад. Единственный бозингаре ки ҳозир ҳама бисёр маош мегирад и Френки де Йонг. Френки де Йонг қариби 40 миллион мегирад. Не ки ирӯз не дина буд де Йонг интервю дода буд ки то што дар чиз гап мезананд, дар сомонаҳо гап мезананд, ҳамаш дурӯғ аст. Ман қадар маблағ намегирам. Не ки ин гапҳо якҷои бура намедонам. Ва чӣ хеле ки медонем ирӯз хондем дар Барселона криса пайдо шудагӣ, ки чизе ки дар дуруни чиз раздевалка мешава берун мебура ёки сомонаҳо да мебуранд, мегам фаҳмидӣ. Барои ҳамин бародар Саидмухтори Ҳайдар донат карда Лаутаро Мартинес Барса наметавона гирад ёки Алварес. Барса любой каса метавона бигира вақте ки пул дошта боша, не ки вақте ки пул надошта боша. Бозингароро вақте ҷалб мекунӣ, ҳамчунин бо трансфера мехари, ай клубо мехари. Тоз бозингарое гуфтест ки нархи Лаутаро Мартинес худаш ай 100 зиёд ай. Барселона 100 миллион ай ҷо дорад ки бозингар дар расход мекунад. Барселона 15 миллион дорад ки Дезерби ай Брайтон бигира, ай ҷо пул дорад. Барселона ҳамин сезон фақат аренда гирифтагӣ ё кор боша кардагӣ. Якҷо Барселона пул дора 100 миллион зиёд метия, бо вақте ки бозингарро мехари, бозингар на повишение рафтеста ку маоши баланд талаб мекунад. Маоши баланд, фаҳмидӣ, 15-20 миллион талаб мекунад бозингарои суперстора. Фаҳмидистин? Барои ҳамин на Алварес, на ки чиза мешава, агар вақте ки молиявиша Барселона зур кунад, любой бозингарро гирифта метавонад. Фаҳмидӣ? Молиявиш ки соз нестай, на мешава бозингар харида. Ира шумо прекрасно медонед. Виктор Осимхен ин сезон ба худаш қамонандӣ надорад. Барои ҳамин
Ариол Ромео Крисиай мумкин. Гапи зур гуфти Ариол Ромео. Бо ҳам мегӯ барои чӣ мӯи сар мондистае он пад? Мӯи сар мондистае, мӯи сар. Мӯи сар. Барселона дар Лигаи Чемпионон агар якум дар стадиони соперник бозӣ кунад, бисёр вақт ничия мекунад. Агар якум дар стадиони худаш бошад, чанд диққатӣ ғалаба кунад, мерад дар меҳмонӣ бой медиҳад. Аввал ҳамин хел бад. Агар бозиро обши бигирем бародарон, бозии обши ҳамин хеле худаш. ҳамин сезонда Барселона дар меҳмонӣ бой додагӣ нест. ҳамин се бохте ки Барселона дар Ла Лига дорад, ман дар Ла Лигара дар назар дорам, ҳар сес дар Монжуикае, дар майдони Олимпики Монжуикае, фаҳмидӣ, дар майдони худаш бой додагӣ. барои ҳамо Барселона дар меҳмонӣ гуфти худаш зур бозӣ мекунад. Мебинем. Барселона Симон Инзагиро харида метавонад. Симон Инзаги стилиш просто дар Барселона тоғирӣ намегирад. Симон Инзагиро агар шумо тамошо кунед, Барселона Интер чӣ хеле бозӣ мекунад. Интер се центральный полузащитник дорад, 5 таи дига полузащитник дорад. Се центральный защитник дорад, 5 та полузащитник дорад ва 2 та нападаиши дорад. Се та полузащитник дорад, 2 таи дига краёда ҳастанд ки леви полузащитник, правый полузащитник ва ё крайникови защитник дар дига ҷо бозӣ мекунад, ки дар инҷа пеш мераванд, қафо мераванд, фаҳмид, латерал мегӯянд ёро. Барои ҳамин стили ӯ ба стили Барселона тоғирӣ намегирад. Ва Интер дар на самом деле Интер Симон Инзаги зур кардагӣ, мада маъқула Интери ӯ бозӣ мекунад. Ва бозингароне ки дар Интер ҳастанд, ҳамаша ҷафидагӣ хушрӯ кардагӣ. Симон Инзаги тренери хуб аст. Чӣ хеле ки Латсиоро карда, Латсиоро ҳам беҳтарин буд. Латсио дар дасти ҳама буд, беҳтарин буд. Ва Интер ҳам зери роҳбарии ӯ зур аст. Соли гузашта финал баромаданд ва исолам дар Италия зур рафтсе ва дар Лигаи Чемпионон хуб бозӣ кардистанд. Ва яке аз фаворитоам бовар кунед, барои ки қатъи Атлетико Мадриди нама бозишона тамошо кардам, полностью хаё дус ҳайате ҳастанд ки бовар ки чи Симон Инзаги ва чи Симеоне ҳайате мемонанд ки дифоъкорона ва хеле бозиро тамошо кардан ганда гуфт ки хуш мепарада. Барои ҳамин чӣ хеле буд набуд, не ки Интер созтар бозӣ кунад, нигоҳ накарда бо не ки хай Интерҳо дар майдони худаш бозӣ дошт. Не ки Атлетико Мадрид ҳам охир сист нест. Ин сезон чанд бор Реал Мадрида борид ва бо Реал Мадрид мусовӣ кард. Не ки Атлетико Мадрид ё наёфт, натонист. Вообще Гризманро маҳкам карда буданд. Тамом, Гризманро маҳкам кунед, дига нест ягон кас. Ва Арнаутович чанд момента ҷазир кард. Буданд ҳолатҳое ки Интер метавонист чанд гол бизанад, не ки нашид. Симон Инзаги хуб аст. Не ки не барои Барселона. Салом алейкум. Эйнштейн рафт. Эйнштейн давно рафт бародар. Соли гузашта бародаст ки Сити чӣ хел кадри ала. Эфири бозира камемони. Бозира эфира не дар Телеграм канали мо будем. Обуна шен бародаро, кадоме ки дар Телеграми Барса тиш нест, дар оҷа ссилкара мемонам барои тамошо кардан. Бегоҳ Мбаппе дар Каталония сурат гирифта. Яр намедонам, надидам. Не овон намешаванд Барселонаро ягон тренери дар коре ки қатъи ҷавонҳо кор карда бутонад хушро.
Конечно, Барселона тренер дар кore ки Ламасияро истифода баробаро ки Барселона дар ҳолати бад қарор дорад ва единственӣ ки ҳастай метавонад ки ай Ламасияш истифода барад тамом. Беғарзи Ламасия дига ҳеҷ кера истифода бурда наметавонад. Ӯ составое ки мегӯянд ки ҳо ира бихар, Холланда бихар, Мбаппера бихар, ё ки не Мартинеза бихар, ё ки Алвареза бораи ҳамлагарӣ бихар. Не, уже харидан. Уже харидан. Ҳамин Виктор Рокера бораи чӣ харидан? Қариб 40 миллион да харидан. Бораи ивазкунандаи Левандовски. Не ки хубтараш агар шава Левандовскиро фурӯшанд, бо як ҳамлагари дигар бихаранд ки қатъи Виктор Роке рақобат бикунанд. Барселонада ҳамлагар дар кора бораи ки Левандовски пир шидеста, як ҳамлагари дар кора ки бален дина бозиро дид. Бозии Ситиро қатъи Брентфорд тамошо кардист Абдул. Бовар ки Холланд пеш медава зашинику меғалтанд. Зори ӯ робота обара да то ба қувватай, да то скорост дора ва да то эффективнее дар ҳамла ки удари задагиш гол, удари задагиш гол. Тамошо кардагин, на? Медава зашиник меғалта. Ака шахсан шумо барои чӣ Барселонаро дӯст медоред? Сабабаш дар чист? Ман дар ҳар як эфир мегӯям ку ма соле ки 2002 охир мавсими Ривалдо дар Барселона буд. Ривалдоро ба фикрам бисёриҳо намешиносем. Легендаҳое ки дар триои Бразилия хати Роналдо и Зубасти ки Роналдино дар Бразилия бозӣ мекарданд. Он вақте ки Ривалдо бозӣ мекард, Барселона омада маҳқул буд. Наклейкошона доштам туда-сюда. Вақте ки бозӣ мекардем, Ривалдо мегуфтанд. Ба Ривалдо мо набудам чӣ хеле ки будам ки хеле мегуфтанд. Ҳар як кас лақаб мегирифт ки охи Роналдои Бразилию, Какао дигар. Ва холи ном ба номи на Месси буд, на Роналдо. Ва хуб ном ба номи ҳаволӣ буд. Баъд сони як буд, сони як бозӣ мекардем охи футбол Бразилия Ривалдо. Баъд Ривалдо ки маҳқул буд, ба Барселонаро мегирифтем, дар сони бозӣ мекардем ба қати Ривалдо. Ай ҳамон вақт маҳқул. Баъд солое ки Гвардиола вақте ки уже интернет пайдо шуд, да мо интернет буда, хай мода набуд ки тоҷико да охи. Вақте ки уже ба телевизор да интернет да ҳисобҳоро медидем ва медидем бозиҳои чӣ хел мегузашт, абзорҳоро тамошо мекардем. Уже баъд бозии Барселона бисёртар маҳқул шуд дар вақти Гвардиола. Ай сабаби бозишон. Ма мисли Хаби Алонсо тренер лозим аст ба Барселона. Ака дар бораи бозии Арсенал Порто чӣ гуфтанӣ? Арсенал дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, так што Порторо свободно мезанад. Бояд Антонио Конте монанд тренери Барса. Антонио Конте тренери як мавсимай. Як мавсим зиёд намерава Антонио Конте. барое ки қатъи ҳама ҷанг мекунад ва Жоан Лапорта қатъи Антонио Конте кор карда наметавонад ва Антонио Конте ба фикрам Милан мерава, барое ки дар оҷа пиёлиро сир мекунад палиболо. Ака чӣ тавр ба телеграм канал гузаштан дар кор? Бародар, ҳамин любой видеои маро бар сатиҷи дамҷа бин, описаниеша бин, ссилкаи телеграм канал мондаги будро бародар. Томас Тухел ё Гатузо? Конечно, Томас Тухел. Гатузоро недавно бо Марсел чӣ кардан? Хориҷ кардан. Ака саломату сарбаланд бошед, барои видеоҳо ба наф мебаровардагитон. Азур Аҳмад. Барселонада Левандовски умуман дар кор намешавад. Агар 20 солам шава, ака Барселонада бозингари дар коре ки ба по бозӣ карда бутван, не ки Левандовски наметавонад вешна паҷиш метан, тез пасш метан, тез пас дода наметавонад. Ана гаптам рост. Вақте ки ман бозии Барселонаро тамошо мекунам, чӣ хеле Левандовски тупа меқапа, чӣ хеле атакаҳоро ҷазир мекунад, то есть долго думад мекунад, фаҳмидӣ? Ҳамлагар бояд ҳама вақт фикраш дар пеш бошад, не ки Левандовски қафо меяд, тупа мегирад. Зачем? Ту ҳамлагари асосӣ, и ту бозингаре ҳасти ки бояд дар штрафной рақиб бошӣ. Ҳамин хеласта дар штрафной рақиб бошӣ. Мехеза, меоя қафо, леви фланг мирад, ту ба идора мекунад. Ту ки қафо биёи дар ҳамла кӣ места? Дар ҳамла кӣ места? Ту бояд дар пеш бошӣ, ба монанди Эрлинг Холланд ёки Луис Суарес буд.
медоидем ҳамвақт дар ҷаримагӯи рақиб будан, ягон кор мекардан. обе команда забиёд мегзара дар Барселона ки дар Арсенал Арсенал гол задан ганда қин да. Реально мегум да. Ҳозир бовар кард ништяк боз дара Арсенал. Ман мухлиси Реал Мадрид не ки мегум Барса 2-1 мумкин ё 3-1 мезана. салом аз номи бачаҳои сари Ҳисор. Ака раҳмат барои видеоат беҳтарин. ҳазор раҳмат. Салом алейкум барои бачаҳои Ҳисор. бародар Абдусалом Сайдалиевич ба фикрам Абдусалом Сайдалиевич донат карда 100 рубл. ҳазор раҳмат барои дастгиритон бародаро. обод бошем, дар ҷой бошем набошем. ана акаён зинда боша барои видео. Ман аз аввал мухлиси Барса ва шумо. ҳазор раҳмат бародаро. дар чат ссилкаи телеграма парто ҳозир мепартон ссилкаи телеграма бародаро будроин обуна шавен. ина бародаро закрепит кардам чати Барселона дар телеграм. будроин обуна шавен. тамом. одамое ки обуна шудагӣ нестан будроин обуна шавен. салому алейкум ака. аллоҳ нигаҳбон боша. ҳазор раҳмат бародаро. ака барза тренер дигарон намешаванд. тухел ё ки тренери 2020 бавари ё ки Мауриньо. Мауриньо вообще намешаванд. Мауриньо вообще стилш да ягон ҷо туғри намегирад. Мауриньо дар ин момент дига даҳан дорад тамом. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. созен хубен ҳамакаса бародаро. падару модар созан хубан иншоалло. коро соз хуб чӣ кардем дигар? Чӣ гапу бародаро? ҳеҷ гап нест бародар. чақчақи Барселона чӣ гапе дигар? Мбаппе чо мекуна омадание чи Мбаппе то ягон ҷо нагзарама дига Мбаппе на бовар дорам барое ки хеле бозингаро пула дӯст медорам. Ки Фабрицио Романо дам ба дам хабар метиҳад ки Мбаппе тамом уже шартнома бастагии қатъи Реал Мадрид. Так что амихе бародаро обод бошед. бозира медонед ай маштиви тамошо мекунем бародаро. вали дафи дига стрим кунида бародаро. дар иҷа мебуронум одамо чанд сум роӣ кардагиян полностью ва ҳамун пула менависам ки куда чанд моҳ мо ҳамун пула ҷамъ мекунем барои Барселона рафтан, бозии Барселонаро тамошо кардан. ман дастгирии шуморо бисёр интизорам ва мебинем ки чӣ гап мешавад. ҳар як прямой эфирда дига мемонам ки чанқа пур мешавад. барои Барселона рафтан ва ай Барселона видео баровардан. ният дорум Барселона бурам мардак боре. برم یه بار یکی در استادیون уже نباش میرم و سالهای دیگر هم نصیب باشه. اگه چی برای مباپه بارسا نامد برای که مباپه میخواست که بگذاره ریال مادرید. چه خیلی هستن بازیگرایی که میخوان بارسلونا بگذاره ریال انتخاب نمیکنه و هستن بازیگرایی که مخلص ریالن و نمیخوان بارسلونا بگذاره. Теже Комрон, Барса все больше общий тотал, Арсенал тотали ходишь ду больше. Лутон желтый карточка ду больше экспресс коэффициент 4.1x. Барса все больше общий тотал, Арсенал тотали ходишь ду больше. Тугрия, иншалла мегзара.
прогнозҳои хуб гирифтӣ. Лутон да, Лутон жолти карточка мегира правильно. Профессиональный. Профессионалош. Тиҷи Комрон. Акай рақамо барои чи? Рақамо барои Донат бародар. Донат мекунӣ, дастгирӣ мекунӣ. Рақамо барои чӣ меонам ҷа на Инстаграм Зинбер барои Донат ва саволҳо. Одамо ҳастай бародаро ки бисёриётон намедонед, дар описание ссилка ҳастай барои донаткунӣ штоби номтон дар иҷа буроя дринг акула рақс кунаву ва саволҳои шуморо бихонем. ҳатима через прямой эфир ҳамсӯҳбат шидам диги бародар. Чанд қай мефурад? Луис Энрике шавад тренер Барса зур мешавад. Луис Энрике уже дар ПСЖ ва уже ма боварӣ надорам ки Луис Энрике мея барои ки Мбаппе брава ПСЖ ҳаяти нав. Ҳол бо сайнажа уже мара хол гирифта. ПСЖ уже ҳаяти нав, командаи нав месозад ва як асосияш уже Луис Энрике мешавад. Дар гирди уже Луис Энрике интихоб мекунад ки чӣ хеле команда бисозам. Рустам Миратимов $300,000 нархш боло рафт. Ака нарх дора ҳозир $1,200,000 нарх дора. Ёки евро, ёки доллар нарх дора. Ака Муҳаммад Маҳ мухлиси Барса ПСЖ Лигаи Чемпионон гирифт метавонӣ илтимос ҷавоб де. ПСЖ Лигаи Чемпионон гирифтан метавонад илтимос ҷавоб де. Дар Лигаи Чемпионон бародар ҳар чӣ шиданаш мумкин аст. Фаҳмиди? Иҷа дар хеле гуфтани гап нест. Реально дар Лигаи Чемпионон ҳар чӣ шиданаш мумкин аст. Яки дастое ҳастае ки ҳеҷ боварӣ надошт. Масалан он Челси ки ҳамун соле ки чемпион шуд 2021 буд чемпион шуд. Кай чемпион шуд? Ситира чӣ кард? Мағлуб сохт дар финал. Ҳеҷ боварӣ надошт ки Челси чемпион мешавад, не ки шид. Фаҳмидӣ? Барои гуфта наметавонем. Ҳар чӣ шиданаш мумкин аст. ПСЖ Интер ҳам ҳеҷ боварӣ надошт ки финал мебурояд. Буромад. Дедзерби созай ба фикри шумо. Дедзерби тренери ёша, тренере ки футболи ҳозирада уже тактикаҳош дуғрӣ мегира. Прессинг ништяке. Неке ҳамун ранги хави Дедзерби. Ҳамин хави ранги Дедзерби. Ягон чиз надорам. Просто хави бефара шидаги уже. Ва ҳастай хавида бояд Барселонада ҳаята абнавид кунанд. Бояд бозингаре биёяд ки хави мехоҳад, не ки Барселона ин кора карда наметавонад ва дода наметавонад барои хави. Фаҳмидистен? Барса боварӣ дорам ки иншолло ҳамин кира мегзара. Наполиро мегзара. Ва метавонад ки қати Бавария бозӣ кунад, агар қати Бавария бироя ё қати Латсио бироя. Қати ҳамин командаҳо. Худоҷон. Ссилкаи бозиро мепартоям бародаро, зиқ нашед. Мепартоям. уже ҷамъбаст кунем прямой эфира. Хеле шид прямой эфир кардем. Чанд минут шид? Бурем тайёрӣ ба футбола бинем кам-кам. Хай шумо ҳаята дидем уже, ҳаята камтар майда кунем, ничего страшного. Ака дар бораи Холланд гап зан. Дар бораи Холланд чӣ гап занам? Холланд ҳамлагаре ҳасте ки бовар ки ништяке. Бозиро тамошо мекунӣ, реально бетон. Медавад за шиникҳо меғалтан зор шава бара. Хеле ҳамлагар бошад, шава бара. Не ки ба монанди Левандовски тупа меқапад, сарои ма вайрон мешавад. Бародарам Боракшо Хуршедвоӣ. Ҳазор раҳмат барои донат бародар. Зинда бошем барои дастгиритон. Боракшо Хуршедвоӣ. метавонӣ бародар саволотам навис барои дастгирӣ. бародар фақат Бавария нагӯ. Охи як сол бояд мо Бавариро дар Лигаи Чемпионон бирем ку қасдимона бигирем. Охи як соли кор мешавад. Охи
ака агар Барселона Наполиро бура Арсенал ба якчорфинал Барселона қати Арсенал меғалта. Не уҷа дидан дар кура ки чӣ гап мешавад, ки қати ки меғалта, ки қати ки намеғалта, барои ки ма дидагӣ нестим ира. Ананим ака ҳамин Барс Абамеянга бечо фурух фикр да бораш гап зад. Ман ҳамун аввал гуфтам ки Абамеянга бефоида фурухтам, барои ки Абамеянг реально дар кор мешид. Абамеянг реально бозингаре буд ки дар Барселона хича мефтад ва хушбахт буд. Ҳамон бозингар хушбахт буд ва то ҳозире ки дар Марсел бозӣ мекунад, интервюш мегӯяд ки единственне ки ман хушбахт будем, якеш дар чиз буд, дар Боруссия Дормунд ва якеш дар Барселона буд ки ман хеле беҳад зур ҳис мекардам да. Баъд мухлисонам дӯсташ доштам ва Абамеянг ҳамон ҳавлагаре буд ки чӣ хеле ки ҳозир дар Марсел тап гол зада истае, дар Лигаи Европа гол зада истае ва чиз Барселона дар кор буд. Фаҳмидӣ? Бояд рақобат мекард қати Левандовски. Не ки Барселона охир фурухташ фоида дид. 1-2 миллион барои Барселона дар ин момент пулай. Так что бефоида фурухташ. Реально бефоида. Барои ки ҳама ошам намегирифт ки Абамеянг. Беҷо фурух. Бозингаре дар кори буд барои Барселона. Ганда бозингаре дар кори буд. Не ки фурухтан шуд. дар бораи трансферҳо гап зан бояд рафт рақати Санчо алиш мекардан. Охир Санчо уже Боруссия Дормунд рафт ко. Фикр мекунем ки Боруссия Дормунд Санчоро мегира. Фикр дорам да, барои ки Санчо дига бар намегарда ва бозии Манчестер Юнайтед ҳам уже хуб шудага ва боварӣ надорам ки Санчо бар бигарда, барои ки дар уҷа тенхагай. Барои ҳамин Рафиняро по-любому тобистон мефурӯшам, барои ки уже Рафиня дар хӯрок нест, барои ки Ямал уже дар ҳамун ҷай. Ду бозингаре ки сатҳи баландам ва ду бозингаре ки нархошон баланда, Барселона метавонад ки айго фоида ба даст биёра. Чӣ хеле ки ҳастай Рафиня чӣ хеле боша оно боша 70 миллион нарх дорад ва 70 миллион любой клуби англисӣ ӯро харида метавонад. Фаҳмидӣ? Ва Барселона ира истифода мебарад. Ҳатман ира истифода мебарад, барои ки Рафиня Ламин Ямала дар рақобат барида наметавонад, барои ки Ламин Ямал ёшай. Ман намегӯям Рафиня бозингари бадай, не ки Ламин Ямал уже бирид, конкуренсияро бирид. Реально конкуренсияро бирид дига. Барои ҳамин Рафиняро по-любому тобистон мефурӯшанд. Не то ки Рафиняро буда оҷа Кристенсен медурад. Мумкин ҳаст бо ягон бозингаре фурӯшанд ки мо дар ҳайрат монем ки боварӣ надоштем. Баҳриддин Назарович, ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Бегиматзода, ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Як кас савол дае ки ҳамин результати Тухела дар Бавария дидан чӣ ба файдодаш мекунанд? Ҳастай тренерое ки қати роҳбарият ё ки қати бозингаро рост намеянд ва тренера сливат мекунанд. Ба қавле мефурӯшанд ва бозиёро безеб бозӣ мекунанд ки тренера гум кунанд. Ҳастай хеле коро бисёр шудага ки реально тренера сливат мекунанд. ҳозир гуфтаистае ки результата дар чиз безебай Тухела дар Бавария безебай, не ки всё равно Барселона мехоҳад ки қатиш шарно банда. Ҳастанд бозингаро ки реально сливат мекунанд, безеб бозӣ мекунанд, бозии асосида бой метавонанд ки тренера роҳбарият сир кунад. Қати бозингаро масалан Кимих метавонад, яке аз капитанои даста метавонад ки сливатш кунад. Горецкая дар уҷа метавонад ки ҳама каса гап зананд, сливат кунанд. Бисёр корҳо дар футбол мешавад ки дар дуруни футбол мешавад ки мо шумо намедонем. Фаҳмидӣ? Ин хеле корҳо дар футбол бисёр шудагиа. Реально бисёр шудагиа. Чӣ хеле ки ҳозир дар Барселона биз пайдо шудае, мегӯянд ки дар тренерский штаба биз пайдо шудагӣ. Алҳамдулиллаҳ, ҳақ хайрост. Ҳамун бизам ҳастае ки сирои ки раздевалкаро бой метиҳанд, мефурӯшанд, вайро мефурӯшанд. Ҳамин бизиро мефурӯшанд, охир дар сомонаҳо мехаранд, бизиро мефурӯшанд ва ҳастае ҳоз мегӯянд ки дар тренерский штаба и кор мегӯянд ки ай вақти Луи ван Гал тренери Барселона буд, ба омадан Луи ван Гал ёфтан, мегӯянд ки дар ҳамаи ҷо чи жӯчок мекофтанд, чи дар ҷое ки обозӣ мекунанд бозингаро, ҷое ки дар раздевалка, ҷое ки дар дигар ҷоя, ҳамаро приоритет мекарданд ки
дар раздевалка чӣ рух медиҳад, дар дигар ҷо чӣ рух медиҳад, бояд набинад. Не ки то ҳозир ҳамин кор ҳастай ва Барселона ин кор бисёр рози хабарш бо омада истае, ки дар тренерский штаби Хави, не толку Хави, дар он тренерский штаби Барселона ҳамин крот ҳастай. Крот яъне буз, криса ҳастай, ки хабарҳоро ба берун мебарад, дар солонҳо мефурӯшанд. ҳамди Нагельсмана беҳуда сир кард. Просто Нагельсман қатъи роҳбарият таври нагирифт. Фаҳмидӣ? Аноним: ака нашоти Кристенсен дар ҷойи нимҳиматгари дифоъкор чӣ фикр мекунӣ? Гуфтам ки ман дар аввал, ки Кристенсен агар ҳамин бозӣ дар Барселона мегузашт, Кристенсен дар чиз бозӣ намекард, дар опорник бозӣ намекард. Вообще дар опорник як кас бозӣ мекард. Ҳозир ки мо дар сафар бозӣ дорем, дар майдони Наполи бозӣ дорем, Барселона ҳамчун ҳимоятгар ола дар опорник мондагия, ки типа ҳимоя бисёртар шуд, чем опорнике ки бозиро пеш мебарад. Барои ҳамин бозӣ дар Наполи то что мо ҳисоба ничем бикунем страшный нестай, бой бутем страшнее. Фаҳмидистен? Барои ки бой бутем Барселона уже да паника меғалтад. Барои ҳамин Кристенсен данем ҳамин дар опорник бозӣ дорад, бародар. Барди Назарович: агар ба ҷои Порто Реал мешид, қатъи Арсенал прогнози шумо? Охи як саволе метем бародар, ки агар ин мешид, агар ӯ мешид. Охи ҳам Реал дар ҳолати хубе, ҳам дар Арсенал. Аки шумо гуфта наметавонам. Охи фаҳмидистен? Реал Арсенал ҳозир бозие кардистанд, ки контратакашон ба дараҷаи олия, ба вингерое ки воё доранд ба дараҷаи олия, чи ай тарафи Реал, чи ай тарафи Арсенал. Мартинелли аи пара, Сака аи тараф, айё Винисиус аи тараф Родриго. Дар центри воё Эдегор, дар центри ё Беллингем. Фаҳмидистен? Барои ин гуфта намеша. Ин бозиҳо ҳар хел шиданаш мумкин е, вобаста е бозигароне ки бозӣ мекунад, ки дар ҳолати хубае. Хеле савол натем бародаро. Охи агар и дар ҷои мешид, и дар ҷои мешид. Ака Тухел Барса биёд зур меша ПСЖ-ро ба финал бароварда буд, ҳоло ягон тренер натунист сатҳои ПСЖ трешад. Ма дар бораи ҳамин Тухел аввали эфир гуфтаистам, ки Тухел тренери созай, тренери бад нестай. 300 нафарем лайка бизанем, ки бародарои дигариам хабардор шаванд. Рост мега бародар. Хаби Алонсо меша гуфти беҳтарин тренере дар дунё. Хаби Алонсо намеё, охи бивши бозингари Реал Барселона намеё. Ва Хаби Алонсо бародаро, Фабрицио Романо чӣ хеле хабар дод, Ливерпул бояд биравад. ҳозир Пао Депаам дар Атлетико соз бозӣ мекунад. Депаам бозингари бад набуд. Ака агар Мбаппе ба Реал бирава, Холланд ба Барса биёд, зур мешавад, ранги Роналдо, Месси мешавад. Конечно зур мешавад. Неки ҳозир 1-2 сол дига бест, тамом Ламин Ямалам уже беҳтарин мешавад. Всё. Зидан биёрам. Тренери ман Тоҷикистон чӣ хелае? Тренери нави Тоҷикистон чӣ хелае? Тренери нави Тоҷикистон ҳоли бозиша нагузаронда, ман якҷо медонам бародар чӣ хелае. Шогирди Эйнштейне. Фикр мекунем, ки ҳамун тактикое ки мешид аз ҷониби ҳамин тренер мешид ва бозингароро ҳамин тайёр мекард. Ва Федератсияи футболи Тоҷикистон ҳам медонад кира тренер бикунад. Ва боварӣ доранд, ки қатъи ҳамин тренери гурҷистонӣ барои ҷоми ҷаҳон баромадан Тоҷикистонро хуб тайёр мекунад, чем дигар тренерое ки буданд. Ака ма қатъи шумо чӣ хел ҳамсӯҳбат шавам? Инстаграм бародар. Ака варианти асосӣ барои Барса Артета. Артета данем ҳамин дар Арсенал беҳтарин, так што хеле тренерое ки ҳолатшон хубе дар клубошон ягон ҷо намераванд.
Лук Деон зур бозироҳо. Лук Деон бозингари сол буд. Бозингари ҳамлагари сол буд ки дар момент ҳамун Лук Деон агар мебуд ол чанд чизи дигара биридардем. Чанд холи дига ба даст оварда будем, барое ки охири бозида уже Барселонаро фақат гол самита, баъд дар охири бозӣ включатся мешавад, баъд калазанида медиҳад. Лук Деон дар ПСВ ништяк бозӣ дорад, беҳтарин бозӣ дорад. Лук Деон дар Севилля ҳам зур бозӣ мекард. Ништяк бозӣ мекард. Касе ти мебарад ё ки чӣ хеле боёд дорем Лук Деонга ҳамон баъд медиҳем ки Лук Деон мегуфтан ба охирида дига мухлисот дӯстшон доштанд. Шуҷоат Бурҳонович Б мондаи тамом. Ҳазор раҳмат барои донат бародар, зинда бошӣ. Ханс Дир Флик соз бошиш тоғри мегирад Барсада. Ханс Дир Фликам ҳастаин тренери ништякай. Тренери на самом деле зурай Ханс Дир Флик. Нормальне. Хай бародаро бозира тамошо мекунем. Хай ман брам гуфти гапо тайёрӣ ба бозӣ тамошо кинем. Нафароне ки дар Телеграм ҳастем, бародари нама закирпиш дагим будурем бо дар Телеграм ҳар як момента чақчақ мекунем, гап мезанем. Боқӣ дар амони Аллоҳ, зинда бошед, дар ҷои бошӣ набошем бародаро. Худтон эҳтиёт кунед, пага насиб бошад саҳар бозӣ чӣ хеле бигзара нагзарад, саҳар дар Барса.tg дар YouTube канал видео мебарояд, дар бораи бозӣ пурра маълумот пайдо мекунед, гап мезанем. Лайкотонро фуромӯш накунед, дастгирии Барсаро